ассалому алайкум духтарако, ҳама каса хубен назин. Духтарако мо дар бозор нестем, дар савдои хонагием. Анам хели халатои турецки да касе да дар корай. Аҷоибот качество хушрӯай. Ҳама ҷода 900 сомон, 800 сомонай. Даи апай мо бошад 650 сомон. Беҳад арзонай. Фақат якта ранг дора, размеротон ҳастай. Даставка дорам. Ина касе даставка мехоҳ, марҳамат, метавонед дар WhatsApp-шон нависед. Баъд ниёшон ҳаста и болопӯшакошон барои модаро, барои ҳама хай хушрӯай корои дастӣ дора. Як расветка бдаирам чанд сомон? 200 сомон, 200 сомон духтаро размеро ҳастай. дар ҷа вибр бисёре кадомеша нишона додам, бо WhatsApp-шон да нависта гап зан. Ина турецки духтарако и чанде? 200 сомон. нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯа кай духтаро. ина духтаро болопӯшако беҳад вибр бисёр. ина барои модаробони варианто ҳастай. тигрови ё чанде? 1000 сомон оригинал. ва духтаро инҷода халатои куртои халат меган баъзи дамо куртаи замокдор. ирам турецкия духтаро. ина поёнакошона бинед чӣ хушрӯай. и чанде? 350 сомон размеро ҳастай. ина духтарои хушрӯ ира бинед чӣ хел болопӯшакои хушрӯ гарма как. иш чанде? 1000 сомон духтаро. ина бо як модели фасони дигар. иш чанде? 1000 сомон духтаро. ина духтаро модели гуфтивай гапо тренди бренди нав. аҷоиб хушрӯ. ишам 650 сомон размеро ҳастай. баъд куртои материалш купраи пек. куртаи таб тайёр оригинал турецки ирам чанд сомони? 1200 сомон. 1200 сомон размерои калон дора. метавонед заказ кунед. ани халатам духтаро ятадата монда успед кунед. оригинал. иш чанде? 700 сомон. ишам турецки тоза духтаро. разрез дора. ини халатико ҳаста ира бинед чанд хушрӯ. ина 250 сомон. даҷа бисёр чудани кудакакуда дуечки турецки ба ай замокдоршам як намуд дигар дорем. як намуд доре касе успед кад нависед. орам наличи доран. ё чанд япа? Юро 200 кадаги. 200 сомон турецки духтаро. 350 сомон ай бозор дайра медонед размер кам мондагӣ. гузаштем ба қисми пастело. Пастел ва дастархон сачоқи калон майдаян ҷида. ина духтаро турецки полотенсачо барои кухни чанд сомонай? 70 сомон будай. ду дона доштай. даҷа пастело ай чанд сомон то чанд сомонай? Пастело 650, 450, 250. ай 250 сомон то 650 сомона пастел доранд духтаро. дастархона шудам ҳастай. ҳозир уже дер меша бисёр ҳамаира абзор кунам агар вақт мегирад. шумо WhatsApp шон дада нависед конкретни харидоро шумо да сурат мепартоянд духтаро. наҷада обуфо шудам ҳастай 200 сомона варианто. ай 200 сомон сар мешад то 350 380 сомона обуф доранд. ани варианта биден чӣ хушрӯ. и 300 буда 250 сомон. ина платформа ҳам хе удобни 350 сомон. тигри дора халин дора бо. ина духтаро ира бинед чӣ хушрӯ 300 сомон обуф. даҷа ай лайка бисёртар духтаро. дамашни доран 70 сомон. ина расветкаҳош ҳама намудаш ҳаст. наличи борошон савдои хонагӣ бозор да нестем духтаро. метавонем барои заказ дар WhatsApp нависед. ина оригинал обуфои даруношон мехдор 200 сомони ин намудош. нирам расветка дора до се намуд буда 30 ҳам дошта духтаро 200 сомон. нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯакан. оригиналай. тигришам ҳаст духтаро. ҳам баначос ҳам беначос. ина 200 сомон. ай нирам се та ранг дошта 200 сомон. 200 сомони. даставка ҳаста. даставчишон занакай дар WhatsApp ҳам зана гап мезанам. метавонем ба ҳазур даромада заказ кунем.